Ассалому алайкум, бародарои азиз. Созои хубем, бародаро. Як лайк ҳамаҷи қим, ҳатман подписатся метавонем дар канал. Дар бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 122 сум, дар бонки Эсхата 1000 рубл 123 сум, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 122 сум, бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 121 сум, Газкомербонк 1000 рубл 121 сум ва Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл бародаро 121 сум, Душанбе Сити 1000 рубл 123 сум, Спитаминбонк 1000 рубл 123 сум, Ҳумо 1000 рубл 123 сум. Лайк ҳамаҷи қим бародаро. Раҳмат барои дастгиритон.